салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. марҳамаи якти лайк мезанед, подписатсия фаромӯш намекунед. бародарҷоно, ҳамин як холамади заминаш омадааст, 1 гектар замин. ман ниҳолшам 15 сола 17 сола. зардолаҳошон нағз, ҷои нағзанда обаш бемалол, аз ҷои лаҳком поин. суартош шишахурмоӣ, бобоӣ бо ҳар хел намудошай. на обаш бемалол. документаш ҳами саҳмия. саҳм ягумра мугад, ягумра. ана бехаш як 80 бех, бехи зардолу калон калонашай. ҳамин сол ҳамин камаш 28 хта. мураш то 58 хта кареги бародарҷоно. барои ҳамин ин боғ чилгазинда берегати дуюми сеюм мугад бери сеюм ада бародаро. барои ҳамин агар харидор аниқ боштон, агар телефон кунтон. нашур нархаш 2 миллион бародаро, 2 миллион арзон мешад. ман ин бо плюсмун зардоли плюсто 3 қитор дароз себаша. ин адус қариб якҷонда 3 қитор себ себои смаринка, себои на 3 қитор дароз плюс обшамаша 1 гектар боғи зиёд 3 қитор себи дарозша бо ато поина мисто себ рафташки анун поина ҳамгето беди калонамисос то ҳонҷа ин 3 қитор себ. себош караги бародаро, мисол себош на себои смаринка. харидори аниқ бошон телефон кунанд, нархаш 2 миллион арзон мешад, наздики арзон мешад. мабодо харидори аниқ бошон телефон кунтон, ман бода нишон медиҳам. ҳама коршо худам ҳал мекунам. нашуд пуртии суни қити мухолиф кардатон гам занатон. барои дастгириятон якҷоҳон ташаккур. ҳама кисе якти лайк зада, подписатсия фаромӯш кунтон. одаме ки 1 гектар мехарам гуфта будам, ман 1 гектар худи 3 қитор себашамай. обош бемалол, обош ҷои нағз, худашам ҷои нағзанда ягон камбудиш нест. барои дастгирии якҷон ташаккур. миннатдор.